ягон вақт айқади кӯча телефон нахарен. ҳастанд бачаҳое ки дар қади кӯча меоянд мегӯянд ки яка телефон аз 100,000 харидагиам срочно сум дар кора 40,000 телефон хиридам метивам ака. Яка дигамон ба гуфти худаш мақсад iPhone 16 Pro Max харидагиай. Дар қади кӯча я бача мебиёяд мегӯяд ки яка телефон 150,000 харидагиам. Ман ба нархи 40,000 метавонам ки хирида битим срочно пул дар кора. Якумаш ки телефон полностью дубликата, дарунаш полный калькулятора, просто корпусаш ба iPhone 16 Pro Max ҳамаш ягон фарқе надоранд. Не ки ин телефон тарзи коркунии телефонро бинед ки даже экранаш мечаспа бо ҳама аҷоибиш дар чие ки настройка телефон медорем ва настройка 16 Pro Max LLA. Якумаш ки LLA сим карта намехӯра. LLA фақат eSIM қабул мекунад. Не ки ин телефон ҷои сим карта дора бинед. нархи телефона ба 40,000 фреб кардаgan намхе бачакора ва нархи iPhone 16 Pro Max 40,000 наместа. Беуан агар харидорӣ кунӣ, беуш может дамо 70, 80 то 90,000 меоёфта. Хутон я бо сравнин мекунем ба iPhone оригинал. Ман ин телефони iPhone 16 Pro Max дубликати ки фреб кардаgan, ин оригинал шай. Ина хутон бинен, ман камераша сравнин мекунам. Телефони iPhone 16 Pro Max оригинал бинен ки чанд қадар пеш мебиёра ва ин телефони дубликата бинен ки даже пеш ҳам намебиёра, базур пеш мебиёра, мана 3x пеш мебиёра тамом. Ай телефони дигари бошад 25x пеш мебиёра. Чӣ гуфтаниям ба фреби ҳам хеле бачаҳо, мисол шумо ҳам нағалтен, эҳтиёт кунен.